Салом алейкум дӯстон, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Шухел ки ябошка видео алка шумо диден, мақсад барои навигатор, барои такси кадом намо телефонро бихарем гуфта бисёриё савол метиҳам ва хостам ки ҳамин саволда як маълумоти кӯтоҳақати, як маълумот хати шуморо бирасонам ва фикри шахсии хидмат ва рӯи таҷрибаи дидаги хидам. Бисёри бардорот дуҷа ака мисол навигатор кор мекунад, такси кор мекунад, лекин шукрона худо қувватшон бития нормальни кор мекунад. Мисол даромади надоранд айрӯи коршон, яъне ки ва ё телефон мехарам барои коршон, мехоҳанд ки мисол корашон соз шавад. Лекин ҳамин ҷиҳат эконом кардан мехоҳанд, ҳамин ҷиҳат эконом кардан мехоҳанд. Бардоро ман айрӯи таҷрибаи худам гап мезанам ва шумо муҷаррака син солтон ба як ҷое расидагӣ. Просто як чиро фаҳмед, чӣ қадар агар техникаи коритон бақувваттар бошад, ҳамон қадар шумо кортон осонтар мешавад. Гуфти ҳамон чӣ ки чӣ қадар дискаи амо великтон ё ки дискаи мошинно калонтар бошад, ҳамин қадар ба адресно тезтар мерасед. Ё ки скорси техникатон чӣ қадар зуртар бошад, ҳамон қадар кортон осонтар мешавад. инам ба инобат бигиред. Мисол такси кор кардасен, мехоҳем ки таксист кор кунед, лекин мефардон ки телефони арзонтар бихаред. Обычно як ман телефони буҷетни 6,5 7,5 ҳазор рубла телефон хатид. Мисол шумо мехоҳем ки навигатор кор кунед. Лекин бардораи азиз, 7,5 рубла хатид мешавад навигатор кор кард? Намегӯм ки намешавад. Мешавад. Любой телефон барои навигатор мешавад. Даже ин телефони айҳон буҷетни Redmi A3 6,5 рубл месад, ҳамин телефон хатид мешавад навигатор кор карда. Намешавад. Любой телефон барои навигатор мешавад. Лекин як чиро ба инобат бигирем ки скорси коркунӣ сус мешавад. Скорс коркунӣ сус мешавад. Комфорт нест. Обични кор мекунед. Просто ҳаминро чиза дарк кунед, илтимос. ҳамин чиза дарк кунед ки ҳеч кортонро мекушад. Мефортон ки комфортни кор кунед, кори инакс кунед. Марҳамат 5,000 10,000 дига эконом накун. Як телефони нормальни бихар. Надорум дуруғай. Надорум гап дуруғай. Барои кор, барои як чиз дига бошад, масалан, як чизи мушкил да бигалтен, албатта мехаред ҳамон чиза. Ё ки пулай любой ҷо меёбем, мисол мекунем ҳамин кора. Лекин барои именно кортон шуда ҳамин кора намедонам сарф намекунем. Барои чӣ? Вақте шумо мисол обични бирема бигем ки ина як телефон хариде, ина бигем ки A15 хариди, да? Ё ки A20 хариди, A25 хариди. Примерно нархи телефон 15,000 20,000 рубл месад Samsung. Ё ки Redmi хариди, Redmi Note 13 хариди, нархи мисол 16,000 рубл месад. Ё ки бигем ки Tecno Spark 20 хариди, нархи ин телефон месад примерно 14,500 рубл месад. Ё ки Camon хариди, нархи 15,000 рубл месад, да? Телефони нормальни хариди. Значит, кори ты тестар кор мекунад, яъне ки ба қувваттар кори тестар, скорси кори сез мешавад, комфортни мешавад. Гуфти ҳамун чиз, ҳамун такси эконом ҳаст, такси бизнес ҳаст. Ҳар душ як масофаро меравад. Мисол эконом ҳамун 3 километр меравад, бизнес ҳамун 3 километр меравад. Мақсади асосӣ дар вақти ҳамун соати кори дар вақта расида не. Ҳар ду мошина меравад ҳамунҷа. Лекин зато комфортни кор мекунем. Давайте комфорт зиндагӣ кунем, комфортни кор кунем. Бар фоидаи якдигари худмон, да мақсад. Зато кор зур меша, асабта эконом мекунем, гуфти ябо нервита, вақта эконом мекунем. Мисол телефонро намечаспад, на як кори дига мекунад. Зато телефони зур хати корот осонтар мешавад. Телефон фикри часпидан шавад чӣ намекунӣ. Баъд як тавсияи дига бардори азиз, вақте ки мисол навигатор кор мекунем, илтимос ашмо телефони коритона хати телефони даститон адел кунем, да? Шукронаи худо масалан 2 рӯз 3 рӯз эконом кунем, иншоалло ҷамъ кунем 10,000 рубли дар байни як ҳафта пули телефони дастии дигатон мекунем. Зато телефонда нагрузка намешавад. Мисол телефонда нагрузка намешавад, мо телефонда хубтару беҳтар бо кор мекунад. Инам ба инобат бигиред. Мисол телефони обични тон ҳаст, телефони коритон мисол 10,000 рубла, телефони корити дигаритон 10,000 рубла. ҳамонро ба ду қисм тақсим кунед. Адел мисол WhatsApp тон, Telegram тон, адел як кори телефони даститон шавад. Зато вақти корда навигатортон намечаспад. WhatsApp ади гап задесен, ба телефони дигаритон гап мезанед, зато телефони дигаритон холиад. Свободно навигаторда кор кардан мегиред. Барои ба именно и видео дар назар доштум бардорае ки таксист кор мекунанд ё ки доставка ба мошин кор мекунанд. Именно ҳаминро дар назар доштум. Барое ки медонед Россия, Москва, раҳош калон ай. Я ошибка карди, навигатор 1 минут часпид, ошибка карди, я моси дига қайто мехрем, ё қариб 15-20 минути вақтат меравад. Як полоса неправильно то бухем, мисол да полосаи якому дуюм. Мисол як полоса якне полоса дуюм хати ҳай кади, кам дар ошибка карди навигатор часпид. Сон положение, да? Ту маҷбури ки барои вая то хурда гашта омадана, ним соати вақтат меравад. Илтимос, ҳамин чизро ба инобат бигиред, вақт ба қадри вақти худмон бирасем. Ай ҳама чизи қимати вақт аст. Ба қадри вақти худмон бирасем, зато кормон тезтару хубтар мешавад. И просто
بگم که درد همین باردارا یا که همین نفهمی باردارا رو بگیم مثلا خیلی که خطام بود چخیلی قبول کنه من همچون خیلی میگم مثلا اروی ندونستن اینفورماسیون درباره اون کار شما یا که درباره تکنیک من خواستم که فکری خما گپ زنم همین زور بینوبگیم بینویت زور میشه مردک ولی کارتون هم زور میشه صفتی کارتون هم میشه اصلا تومرو میشه зато по кайфу кор میکنه вазифаи ма продаветсия ма вазифам любой телефон фурӯхтан ма телефони 7000 рубларам бояд бифурӯшам телефони 15000 телефони 100000 бояд бифурӯшам мақсад ма кадом телефон фурӯшам ма ҳамаш фоида мебинам фарқ надорад хито медонем мисол одамое ки мисол мақсади асосӣ ҳамин мисол ман фурӯхтанам телефон лекин вақте ки агар ки ма проблемаи шуморо яъне ки дарди шуморо ҳис карда ёки чӣ мушкилӣ дорем мушкилии шуморо нигоҳ карда ма ба шумо телефон пешниҳод кунам и вообще-то бомада хубтара ҳам шумо 1000 омад мегем ҳама 1000 омад мешунам ҳам ба кори ма баракат мешавад мисоли оддӣ ҳамин хеле ситуатсия мешавад хая ки мисол гуфта намешавем киё баъзе бардоро мебинанд рӯзи телефон харишон мегӯянд ки короче додарҷон шароитим нест пулум камтара ман мефурам лекин ҳам хеле телефон хеле вазъият нест ҳам мегӯям ака рӯи вазъияти нигоҳ кара телефон бихар мана маҷбур намегӯям ки акара мисоли телефон 15000 бихарад дахудаш ки кисаш пули ҳам 15000 надорад лекин ҳам телефон мехарад баи 2 рӯз мегзара ёки 3 рӯз мегзара мебиёд меги ки додари телефоно тормоз будаи хеле буда хеле буда охи тага мебахши ёки амаки ёки хола касе боши хеле ҳамон чиза талаб кардиай ма хеле гуфт ки ман умеҷон ман ҳамин пул дорам ман ҳамин пул да телефоном мити ма иксай худам буроваза наметим 5000 дига хай тага ты да икса пул надошта 5000 дига нема исо худам ма барои ки да буроям телефон 5000 худам будаги нест чӣ матра телефоном метим ба зарари худам намефурӯшам ҳамин зора илтимос хушуд дарк кунед ма просто шуморо фаҳмондастам бардори азиз ма телефони 5000 бояд бифурӯшам телефони 10000 100000 ма мақсади ма ба телефони даркори шуморо да шумо фурӯхтанам вақте шумо гап мезанед ки ма да именно ҳамин телефон даркора ма ҳамон телефони шумо прилагат мекунам агар пир гап занашон бисёр гап занашон бахшиш ма фикри шахсии худам гуфтам если агар телефонтон даркор бошад марҳамат магазин реалфон шуморо интизорам на телеграм каналаш дар инҷа метавонед ки инҷа муроҷиат ки нархҳои ҳама телефон дар инҷа ҳастанд мақултон мешавад доставка ба ҳама шаҳрҳои тоҷикистон россияро дорем любой ҷо равон мекунем ба почта россия ба такси ба любой чи равон мекунем тоҷикистон гӯед тоҷикистон равон мекунем ба то любой шаҳра қирғам бахш бадахшон любой ҷо бемаълум рақамҳои камдага муроҷиат кунед ҳатман худо хоҳад доставкаи шуморо ба соғ саломат мебарем мерасонем албатта ҳамаш даъводадори мо ки мо ҷавоб мегӯем ки телефон соғ саломат мерасад бо гарантияи 1 солаш хатӣ магазини реалфон ҳамавақт ба шумо маҳсулоти ба сифата пешниҳод мекунад фақат шумо дуруст интихоб кунед хитон эҳтиёт кунед то бозӣ шумо буд умедҷон техноблог ва магазини реалфон